бинандагони азиз, барномаи навбати саромадони варзиш аст ва айни ҳол мо дар баландикҳои кӯҳсор қарор дорем ва чуноне ки шумо мебинед, мо дар барномаи навбатӣ хостем вобаста ба Тоҷикистон омадан, яъне ташкил намудани намуди варзиши параплан бароятон маълумот бидиҳем ва гуфтан мумкин аст ки хеле як варзиши ҷолибе ҳаст, варзише ҳаст ки барои дар ин машғул шудан нафарони қавиирода лозиманд. Ва мутаассифона аз сабабе ки ман боре ҳам дар параплан парвоз накардам, барои ман иҷоза надоданд ки аз он истифода барам, чаро ки вақте ки дар фазо парвоз мекунӣ, бояд идора карданро бидонӣ, ҳолатҳои бехатариро бидонӣ. Хулас, бинандагони гиромӣ, чуноне ки шумо мебинед, варзишгарон айни ҳол омодагӣ барои парвоз дида истоданд. Ҳарчи ки имкон дорем 100 менамоем ва пешкаши шумо менамоем ва ҳар касе қавиирода аст, ҳар касе мехоҳад, метавонад биёяд ба ин намуди варзиш бо кӯмаки мутахассисон машғул шавад, албатта ки баъд аз як муддати омӯзишӣ. дар оғоз хостем бароятон каме вобаста ба фарқияти параплан аз парашют аз забони мутахассис маълумот бидиҳем. Параплан ин як асбоби аз ҳама сабуктарини парвозкунӣ аст. Агар парашют барои одамон, борҳо баландӣ ба поён фуровардан бошад, ин аппаратқа ки парвоз мекунанд. Хусусияташ ҳаминае ки ин аз замин паридан мумкин. Агар парашют аз баландӣ ба поён фуромадан бошад, ин аз баландӣ 40-50 метр то баландӣ 4000 метр рафтан мумкин. Ай кадом ҳисоб? Параплан ин монанди як қанот ай. Қанот. Вақте ки ҷараёни шамол иваз мешавад, ё ки аз замин агар ки мушоҳида карда бошед дар ҷои ҳамвор, гармсел мегем ку, гармсел буромад вай. Агар ки ҳамун варзишгар ҳамина агар ки асбобои махсус аст, ҳамина ҳис мекунанд аз баландии 40-50 метр то баландии 4000 метр рафтанд. Барои ҳамин ин асбоби парвозкунандаи аз ҳама сабук ном дорад. идеяи асосӣ барои кашфи параплан парвози паррандаҳо шудааст. иброз медоранд мутахассисони соҳа. Аз фактҳои таърихӣ бароямон маълум гардид ки то соли 1964 нафарони зиёде аз парвози паррандаҳо, бахусус уқобон маншъа гирифта, кӯшиши кашфи олоте барои парвоз намуданд, аммо номуваффақона буд, то он даме ки дар соли 1964 параплан ё ба қавли дигар қанот барои парвози одамон кашф шуд. пеш вақт одамо ҳар гуна тасвир мекарданд, месохтанд, мано роҳ мепариданд, дигар ҳеҷ натиҷа наёфт. Акун ҳамун расман соли 1964 як ихтирокори Европа ҳамин ихтироъ мекунад, парвози вай аз замин ба воситаи лижа мешавад. Лижа хатӣ вай мекунад. Баъд оҳиста оҳиста тараққӣ карда акун расман соли 1983 дар Европа ин умумӣ мегардад. Соли 1993 ҳамин ба Россия меояд. парвоз бо параплан то 4000 метр бе асбоби нафаскашӣ ва аз он боло бо асбоби махсуси нафасгирӣ ба роҳ монда шудааст. мусобиқаҳо аз ин риштаи варзиш дар ду шакл, парвоз ба дуриҳо ва фаромадан дар ҷои муайян гузаронида мешавад. нишондоди рекордӣ дар шакли парвоз ба дуриҳо то чанд соли пеш 50 километр ба қайд гирифта шуда буд ва ин рекорд дар солҳои наздик шикаста шуд ва рекорд аз 50 километр ба 100 ва 150 расонида шуд. аз рӯи баъзе маълумотҳо имрӯзҳо дар ин риштаи варзиш якчанд шакли мусобиқагузаронии дигар низ ба роҳ монда шудааст. ин риштаи варзиш баъд аз пайдои 6 аввалҳо бештар дар давлатҳое ки кӯҳҳои баланд ва маконҳои ба ин монанд ки мувофиқ ба парвоз бо параплан буд, паҳн гардид ва зуд рушд намуд.
чун кишвари мо дорои маконҳои мувофиқ ба парапланизм зиёд дорад, ташкил кардани ин риштаи варзиш муҳим дониста шуд. ин намуди варзиш ин намудест ки зодаи даврони истиқлол аст, чунки дар давраҳои пеш набуд. чунон ки ба мо маълум аст, ин намуди варзиш гӯем соли 2002 ба Тоҷикистон омад ва сол аз сол рушд ёфта истодааст. варзишгарони ин ришта ҳангоми суҳбат ба мо иброз намуданд, ки то соли 2000 ҳам дар кишвар нафароне буданд, ки ба парапланизм машғул мешуданд, аммо бештари онҳо хориҷиҳо буданд ва вобаста ба мавсим ба Тоҷикистон барои парвоз бо параплан меомаданд. ба нақлое ки ман аз кӯҳансолон шунида будам, солҳои 2000 қатори варзишгарон хеле зиёд буданд ва он вақтам аз давлатҳои хориҷӣ, хусусан Россия, бисёртар меомаданд барои ба ин варзиш дар Тоҷикистон машғул шуданд. баъдан бо пешниҳоди завқмандони ин риштаи варзиш соли 2002 дар бахши варзиши Кумитаи ҷамъиятии мададгори мудофиаи вилояти Суғд мактаби омӯзишии парвоз бо параплан ташкил карда шуд. дар ин баробар омӯзиши ин риштаи варзиш дар назди Федератсияи кӯҳнавардӣ ва намудҳои экстремалӣ низ ба роҳ монда шудааст. роҳбари кӯли варзишгарон парвозкунандаи бо параплан Лоренс Евгений Олегович ҳастанд ва ки аз худашон кӯҳнавард ҳастанд, устоди варзиши идои шӯравӣ, кӯҳнаварди варзида ва парвозкунанда ҳастанд ва сардори сексияи парапланизм дар Душанбе ҳастанд. дар Душанбе ин сексия назди Федератсияи кӯҳнавардӣ ва намудҳои экстремалии варзиш фаъолият мекунад. дар Хуҷанд низ дар назди ташкилоти мададгори мудофиа устоди мо Иванов Анатолий Спиридонович, ки имсол 70 сола шуданд ва ҳамин сол ба наздикӣ корро бас карданд, яке аз саркунандагони ин намуди варзиш дар Тоҷикистон ҳастанд. собиқадорон мегӯянд замоне ки мо ин риштаи варзишро ташкил намудем, мушкилиҳо зиёд буданду пешравиҳо кам ба назар мерасиданд, вале имрӯзҳо бошад то андозае мо дар кори худ муваффақ шудаем. ҳар як коре ки ташкил мекунӣ, ин якбора рушд намекунад. оҳиста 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 мана ҳозир шукри истиқлолият ана ба дастгирии комитаи марказӣ, ана комитаи вилоятӣ, роҳбарияти вилоят, мо мана ҳозир ба дараҷае расидем, ки машқ ва спортсменҳое дорем, ки парвоз мекунанд. баъд аз якчанд муддати ташкил кардани парапланизм дар кишвар, нафарони хоҳишманд ба назди донандагони ин ришта барои тамрин меомаданд ва ҳамин буд, ки шумораи тамрингирандагон то андозае зиёд гардид. илҳом сангинов яке аз варзишгарони муваффақи ин риштаи варзиш ба шумор меравад. ном бурда мегӯяд, бори аввал вақте аз роҳ мегузаштам, парвози варзишгарони ин риштаи варзишро дар ҳаво дидам ва ҳамон замон муҳаббати ин риштаи варзиш дар дилам ҷӯш зад ва дарҳол хоҳиши машғул шудан ба ин риштаи варзишро намудам ва аз пайи пайдо намудани олоти парвозӣ, яъне параплан шудам. 2 сол ман ҳамин хоҳиша, ҳамин орзуе дар дилам парварда гаштам. баъд соли 2015 аз интернет як вақт бо ба ёдам омаду дар омадаму маълумотхони омӯхтана сар кардаму ҳатто ёфтам, харидам, фармоиш додам ва тариқи почта ба ман равон кардам. аммо бо ин варзишгарони маҳаллӣ олишинос набудам. баъд рӯзе ки аз почтаи тоҷик ба ман занг заданд, ки ба номатон расид омад, рафта гирифтам. ман ин таҷҳизоти ҳозираму 2015 ин охирҳои апрел буд. ҳамон рӯз гирифтаму ҳамин мавзеъ як кор доштам, ба мошин рафта истодам, ки ҳамин аку поёни ҳамин кӯ, ки дидам, ки 2 нафар пиёда рафта истоданд бо борхартаи калон. ман махс мошина ман кардам, пурсидам, ки шумо парвозкунандами? ҳа гуфтам. яке аз онҳо варзишгар Ҷамшед бо қаноти оранҷӣ, дигаре анамон устодамон Иванов Анатолий Спиридонович.
ҳаршон гуфтанд ки мо варзишгар парвоз кунанда. Ман гуфтам манам Илҳом, ман мехоҳам бо шумо шинос шавам, ман мехоҳам ба шумо ҳамроҳ шавам ва ман ҳатман бо шумо парвоз мекунам. мутахассисони соҳа иброз медоранд ки барои парвоз бо параплан бояд якчанд моҳи аввал танҳо чӣ гуна кушодани параплан ва аз замин баланд шудани онро биомӯзӣ ва баъдан кӯшиши парвоз карданро намоӣ. вале аксаран нафароне пайдо мегарданд ки аз сабаби завқи зиёд доштан ба ин риштаи варзиш хеле зуд парвоз бо парапланро аз худ менамоянд. рӯзи аввал бардоштани купла ёд гирифтам. Аз рӯзи аввал, аз рӯзи дуюм сар карда ман як хоҳиши калон доштам барои ин купла бардоштан 2 ҳафта 15 рӯз то 40 рӯза машқ мекунам. Ман дуюм рӯз аллакай парвоз кардам. Аз ҳамин кӯҳ, ҳамун болои кӯҳ 200 метра мегӯем, ҳамҷо парвоз кардам. Якум рӯзе ки парвоз кардам, ман ҳиссиёташо мегӯм. ҳамин хел ҳиссиёт кардам ки ҳиссиёти ногуфтанӣ. Вақте ки парвоз кардам 2 рӯз ман як худама як аз ҳаяҷон ҳис кардам ки кор бемерам. Намедонам чӣ, як хурсандӣ ҳамин хел аз ҳаяҷон ки 2 рӯз ман ҳеҷ ки мана 2 рӯз ғам додаам наметавонист. Ҳамин хел хурсанд будам. чуноне ки болотар иброз намудем, аз нигоҳи мутахассисони соҳа Тоҷикистон ки дорои кӯҳҳои баланд ва табиати дилфиреб аст, имкони машғул шудан ба параплан фароҳам аст ва ҳамин аст ки дар як муддати кӯтоҳ мо то ҷое муваффақ гардидем, иброз намуданд ҳамсуҳбатони мо. давлатҳое ҳаст ки шароити ҳамина парвоз кардан надоранд. яъне баландие ки ҳамуҷо ҷаҳидан надоранд ҳамин шароита. Тоҷикистони мо барои ин хел варзиш бисёр мусоида. шояд ҳамин боис гашта ки варзишгарони мо тавонистанд баъд аз якчанд соли машғул шудан ба ин риштаи варзиш дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз худ маҳорати воло нишон бидиҳанд. мо дар Қазоқистон ҳамчун дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми Осиёи Марказӣ иштирок карда будем ва баъд аз он охири апрел дар Ӯзбекистон чунин мусобиқа гузар дар он ҷам иштирок карда будем. Қазоқистон рафтем ки мо дидам ки мо тоҷикоям ҳамин намуди спорт ки машғул ҳастем. Дар фейсбук медонем ки уҷа одамои бисёр ҷамъ шуд, аз Россия буд, аз Ӯзбекистон буд, аз худи Қазоқистон, аз ҳама шаҳру ноҳияҳош буданд бачаҳо. ҳамҷо ҳама шинос шудем. як мавқеи худомонро ёфтем. ёқубҷон Сангинов мегӯяд, иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ барои боз ҳам баланд бардоштани маҳорати парвозии ман кӯмак кард ва ман аз он ҷо баъзе чизҳоро омӯхтам. ҳамин хел ҳолатҳо мешавад ки парвоз мепарӣ, дар вақти парвоз кардан термику динамика мегӯяд ҳамаш боло мекашад параплана. вақте ки мефароем гӯем намефароем, ҳамин хел дар ҳолат ба мо ваҳо ёд доданд ки яъне ки уши мегӯн бо забони тоҷикӣ чӣ мегӯн, ҳамон вақте ки крилое мекашем ду тарафша квадрати ҳамин параплан хурд мешавад. дар ҳолате ки хурд шудан поёнба мефароем. уже мо аллакай ёд гирифтем ки дар вақти замин ба наздик шудан шамол паст шавад чӣ хел ҳолат ки мефароем. саркарда аз рӯзҳои аввали ташкилёбии парвоз бо параплан дар кишвар ҳар сол 1-2 маротиба ҷавоматҳои варзишӣ дар минтақаҳои мувофиқ ба парвоз, махсусан дар маконҳои парвозӣ бо параплан дар вилояти Суғд гузаронида мешавад, ки гуфтем дар он варзишгарон аз давлатҳои хориҷӣ ҷалб карда мешаванд. клуби ҳавопаймои минтақавии шаҳри Бӯстон 3 апрели соли равон дар ноҳияи Деваштич бо иштироки давлатҳои хориҷӣ аз ҷумла Федератсияи Россия, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон мусобиқаи кушоди кӯҳӣ парапланиро баргузор намуд ва аз ин маҳорати баланди варзиши худро нишон дод. дар он чорабинӣ 30 варзишгар аз ҳамагӣ 30 варзишгар иштирок намуд, 24 варзишгар аз давлатҳои хориҷӣ ва 6 нафаршон аз ватани азизамон Тоҷикистон буд.
ҳадаф аз баргузор намудии чунин чорабиниҳо ин албатта баланд бардоштани маҳорати варзишии варзишгарон мебошад. соли гузашта зиёда аз 30 нафар варзишгарон аз ҷумла зиёда аз 20 нафар аз давлатҳои хориҷӣ, 14 нафар аз Ӯзбекистон, аз Россия буданд, омадан иштирок карданд дар фестивал ҳамоиши мо. имсол чун анъана бахшида ба иди ғалаба соли 2019 мо такроран чунин фестивалро ташкил кардем ва имсол дӯстои мо зиёдтар шуд. аз Қазоқистон омаданд, аз Ӯзбекистон омаданд, аз Россия омаданд, аз Душанбе омаданд, зиёда аз 45 нафар омада як маъракаи дӯстдорони ҳавои нағзро гузарондем. чуноне ки болотар иброз намудем, дар вилояти Суғд ин риштаи варзиш ба ғайр аз машғул шудани завқмандон дар алоҳидагӣ дар бахши варзиши Кумитаи ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ба роҳ монда шудааст ва дар ноҳияи Бӯстон дар намояндагии Кумитаи ҷамъиятии мададгори мудофиаи вилояти Суғд синфхонаҳои таълимии парвоз бо параплан барои завқмандон ташкил карда шудааст ва нафарони собиқадор барои варзишгарон дарси парвоз бо парапланро меомӯзонанд. клуби минтақавии ҳавопаймоии шаҳри Бӯстон ҳадаф дорад ки дар оянда ин намуди варзиш рушд ёбад, зеро ин намуди варзиш ин намудест ки зодаи даврони истиқлол аст, чунки дар давраҳои пеш набуд. чунон ки ба мо маълум аст, ин намуди варзиш ки соли 2002 ба Тоҷикистон омад ва сол аз сол рушд ёфта истодааст. қобил ба зикр аст ки солҳои охир шумораи варзишгарон ва сайёҳони хориҷӣ ки барои сайёҳату парвоз бо параплан дар кӯҳҳои Тоҷикистон меоянд афзудааст. My name is Christina Kopp. номи ман Кристина Коп. ман қаҳрамони ҷаҳон оид ба парвоз бо параплан дар соли 2016 мебошам ва албатта ин ҳаёти ман аст. баромадан ба баландӣ дар ин ҷо каме мушкил аст дар қиёс ба оне ки ман пештар баромада будам. бале бардоштани чандин килограмм бор дар пушт мушкил аст, вале табиати Тоҷикистон туро водор менамояд ки тезтар ба баландӣ барои ва бо истифода аз маҳорати варзишии худ ин табиати дилфиребро тамошо намоӣ. агарчи ман 26 кило борро мебардорам ва ин барои баромадан мушкилӣ менамояд, вале бо дидани ин ҳама зебоӣ мушкилиҳо фаромӯш мешавад. мо бо параплан Тоҷикистонро тамошо менамоем. зиёд аҷиб аст вақте шумо парвоз менамоед ва намедонед ки бегоҳ дар куҷо фуруд меоед. саргузашти бештар ва озодӣ бешумор аз чизҳоеянд ки маро ба ваҷд меоранд. мардуми Тоҷикистон бениҳоят хуб ҳастанд ва кори мо инҷо нағз омад мекунад. мардум ба ҳаёт назари нек доранд ва онҳо вақти нишон додани роҳ ва давоми саргузаштамон хеле кӯмак намуданд. ман аз рафтори дӯстонаи ин мардум дар ҳайрат монда будам. аз ошноӣ бо чунин мардуми хуб дар ҳайратам ва аз онҳо барои меҳмоннавозӣ сипосгузорам. дидани чунин мардум дар олам имконнопазир аст. Salut, je suis Alain Lehoux, passionné de parapente depuis de nombreuses années. номи ман Алан Лахф аст. ман чандин сол боз машғули парвоз аз параплан ҳастам ва ҳамчунин дастурдиҳандаи параплан низ ҳастам. биёед як бори дигар кӯшиш кунем. парвоз намудан аз параплан дар кӯҳҳои Тоҷикистон ин як навъи саргузашт ва уҳдадорӣ аст, чаро ки кӯҳҳояш ба монанди осмон баланд ҳастанд. барои парвоз аз болои чунин кӯҳҳо зарур аст ки аз маҳорати хуби техникии парвоз огаҳ бошӣ ва рӯҳияи қавӣ дошта бошӣ. мақсади аслии мо истодан дар болои кӯҳҳо ва пурра омода шудан ба парвози тӯлонӣ болои кӯҳҳои Тоҷикистон ва тамошои табиоти он мебошад. мо бо худ ғизо, об, доруҳо ва таҷҳизотҳоямонро бурда будем. пеш аз оне ки ба парвоз шурӯъ кунем, як бор ба таҷҳизотҳоямон таваҷҷӯҳ кунед. умуман табиати Тоҷикистон барои парвоз бо параплан ниҳоят мувофиқ аст. мардуми тоҷик дар ҳақиқат ҳам дилкушоду меҳрубонанд. онҳо моро бо оғӯши кушода пешвоз гирифтанд. дар бештари вақт аз меҳмоннавозиашон ибрат мегирӣ ва меандешӣ ки чӣ тавр бояд дар аврупо ҳам меҳмонро пешвоз гирифт. Parce que l'idée étant de marcher en montagne et d'avoir 100% d'autonomie.
роҳбарияти кумитаи ҷамъиятии мададгори мудофиа дар вилояти Соғ ва дӯстдорону варзишгарони ин риштаи варзиш нақша доранд, ки дар соли оянда боз як ҷамъомади калони варзишии парвоз бо параплан дар табиати Тоҷикистонро ташкил намоянд. Чун анъана дар охири суҳбат аз ҳамсуҳбатони худ вобаста ба ташкилкунандагон ё асосгузорони намуди варзиши парвоз бо параплан суол додем ва посух чунин буд. дар душанбе роҳбари кулли варзишгарон парвозкунандагон бо параплан Лоренс Евгений Олегович ҳастанд ва ки аз худашон кӯҳнавард ҳастанд, устоди варзиши Иттиҳоди Шӯравӣ, кӯҳнаварди варзида ва парвозкунанда ҳастанд ва сардори сексияи парапланизм дар Душанбе ҳастанд. Дар Хуҷанд низ дар назди ташкилоти мададгори мудофиа устоди мо Иванов Анатолий Спиридонович, ки имсол 70 сола шуданд ва ҳамин сол ба наздикӣ корро бас карданд, яке аз саркунандагони ин намуди варзиш дар Тоҷикистон ҳастанд. бо ин ҳама гуфтан мумкин аст ки агарчи ин риштаи варзиш дар кишвари мо на он қадар таърихи тӯлонӣ дорад, вале бо кӯшишҳое ки ба назар мерасад, дер нест он рӯзе ки омӯзиши парвоз бо параплан дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар ба роҳ монда шавад ва варзишгарони ҳирфавӣ тарбият ёбанд.